ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷе. дӯстон, дар имҷо навор 12та мошини арзон омода кардагем пешкаш мекунем. мошинои арзон айчора досумо сар мешо бардорон через имо ватсап ба мо рово кардан пешкаш мекунем бардорон. видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор, мо дар видео оянда пешкаш мекунем бардорон. агар ҳамин хел шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ё ки ягон замин, хона ё квартира ё ки мошинои арзони қимат, метавонем ки дар номерои имо ватсап роё кунем. мо ин хел дар видео оянда реклама мекунем бардорон. курси имза бошад 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имотон падилитса кунен ё ки дар ягон сайту дигатон бардорон. бошад наворо сар мекунем, чӣ мошине ки дар кор дар комментара пурра карда нависем, мо обязательно дар видео оянда пешкаштон мекунем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ мо бардорон Mercedes-Benz C-класс аст, соли барояш 1995 аст. сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 8 литр простой, коробкаш механика, состояние мошин беҳтарин мошин, диска посидка задага, ходовой дорад, балонош нав, мошин бе ягон камбудия дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 46000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтага мошина бо арзон ом мекунем, муомилаи хубам дорад бардорни азиз. номерои акара, номерои расте шуда ва имо ватсап ам дорад. кадом метавонед харидорен ё ки ягон вариант доред, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо пешниҳод кунед бардорни азиз. марҳамат. ногуфтан омад ки бародарон ҳамин хел мошин дошта бошед, ягонта фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, лабои намо чизи реклама мекардаги дошта бошед, дар номерои имо ватсап роё кунед ё ки ба мо тамос гиред, мо дар видео оянда рекламаш мекунем. мегзарем дӯстон ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ мо бародарон ВАЗ 2107 соли барояш 2002 сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.5 литри простой каммасраф, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи бардорӣ аст. мошин мотор 100% кор мекунад, карбюратор, коробка панҷтага, документҳои солонаш буд шудага. мошин камтарак меличовка расход дора гуфтага, не ки нархаш арзон бардорӣ азиз. мошин нархаш 6000 сомона бо арзонам мекунем гуфтага. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. сирош нафурӯхта мешавад, фақат одамое ки мехарад ҳавай зангзана гуфтага зарур мондагем. рақамошон дар поёни видео бардорон, кадом то харидор бошед метавонед дигар маълумоти праша гирем, бо арзонам мекунем гуфтага. марҳамат. аз шумо хоҳиш мекунем ки бародарон агар имконият бошад ҳамин видеои моро дар имотон падилиса кунем, ми силкаша гирем падилиса кунен, якта лайк кунам. агар имконият бошад чӣ мошине ки дар кор дар комментара навизем, мо обязательно мемонем. мегзарем дӯстон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бародарон ҳастем ВАЗ 2110 соли барояш 2004 бародарон свети серебристи аст. сӯзишвориш бензини холия, мошин газ задагӣ нестай. объем моториш 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин балонош биёна ходовой дорад. мошин ягон каси ки ҳайкана ба ҳамин хотир мефурӯшанд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 8500 сомона бардорни азиз. бо савдоам мешавад гуфтага арзон ам мекунем. фақат одамое ки аниқ харидаран ё ки мехаранд наличи сумкати биён ай пеш бинанд, бо савдои хуб мекунем гуфтага. рақамошон дар поёни видео, кадом метавонед харидор бошед метавонед занг занен, маълумоти пурраша гирен. дӯстони азиз, мо бошад наворро давом медем то охираш тамошо кунем. мошинои арзон бо дар боло ҳам ҳастанд. мегзарем бародарон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ бародарон ҳастанд ВАЗ 2101 соли барояш 1985 сӯзишвориш бензини холия, объем моториш 6 литра, коробкаш механика, мошина состояниш беҳтарин гуфтага. светиш ҳам хел сиёҳ. маълумоти бештарша бо телефон метавонем гуфтага. номерош трансита, ҳуҷҷатҳои солонаш буд шудага. мошин дар пойтахта бардорӣ дар Душанбе. нархаш 5000 сомона бо варианти алиши ҳам дорад. нашуд арзон ягон маълумот нагуфтиянд. хай кадом метавонед харидор бошед. нархаш 5000 сомона бо мумкин арзон мекардад, не ки мошин алиш мешавад гуфтага. номерошон дар поёни навора бардорни азиз, кадом метавонед харидор бошед метавонед сирошна занг зада маълумоти бештарша гирем. панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B бардорни азиз. Opel дути соли барояш 1997 аст. сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи бардорни азиз. маълумотша кам партофтаган дӯстон, маълумоти бештарша бо телефон метавонем гуфтага срочнай.
мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 25000 сомона бо савдо мешавад гуфтага. Кадоми харидори аниқа биен мошин ай пеш бинем бо савдо мекунем гуфтага бардорон. рақамошон дар поёни видео ва варианти алиши ҳам дорад гуфтага. мошин метонен маълумоти бешарш агирем. дӯстони азиз, ай шумо хоҳиш мекунем ки бардороне ки ҳамин видеоро тамошо дорам, ҳамин видеои моро бардорон айнҷо падлиста кунед дар имотон. агар имконият боша як дона лайктона гузоред. чӣ хизмате ки мо мекунем дар комментария нависед, чӣ хеле мошине ки дар корае. баъд жудат кунед бардоред, мо мошини гуфтагитон обязательно ёфта арзонша ба шумо пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ бардорони азиз аста. як таедига ваз 21 даҳай соли бароишуш 1999 судишош бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотор 1.5 литри пар астои. дӯстони азиз, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае. мошин задаги пуштагӣ надорад. хадавои балону ҳамаш нав. мошин 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат дорад кардагия. мошин қоидавия. мошина ай0 тайёр кардагиан. светча хеле радной светиями хача хабо маълумоти бештараш мегирем. дӯстони азиз, нархаш 17000 сомона. мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад. нархи арзонай ба ҳамин расходи кардагишон нашуд арзон. ягон маълумот додагӣ нестанд. хай кадомтон харидор бошед, дар номерҳошон дар поёни видео метонен занг занен, маълумоти бештараш аз соҳиби худаш гирен. ҳафта мошини фурӯшӣ. ҳафта мошини фурӯшӣ бардорони азиз, ваз 2105 соли бароишуш 1991 судишвориш бензини холия, объем мотор 1.5 литра, каммасрафа. дӯстони азиз, мотор коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагаи соҳибуш. хай ҳолати миёна бошад, не ки мошин кор мекунад гуфтагаи соҳибуш. хай маълумоти бештарша ба айхчон мегирем. срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ашт. нархаш 4000 сомона бардорони азиз. бо муомила мекунам ба фикри ман кам таъдига бо ягон чи арзон мекунам. рақамошон дар поёни видео бардорони азиз ки кадомитон ҳамин хеле мошин дар кор бошад, барои ягон қишлоқ мушоқ, барои ягон боркашӣ ягон чида мешавад, метавонед срочно занг занед, мошина харе. марҳамат. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бардорони аста. лада приора. дӯсторонае ки лада приора хоҳиш карда буданд, состоянии беҳтаринуш. соли бароишуш бардорон 2010 судишвориш бензини холия. мошин газ задагӣ нест умуман. объем моторш 1.6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника бардорон. мошин 100% балонош нав, хадавой дорад, задагӣ пуштагӣ надорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. танировка то моҳи ноябри соли 2021 бардорони азиз. хай маълумоти бештаршам мегирем. светаш нохи оранҷивия. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. дӯстон, нархаш 40000 сомона бо арзон мекунем гуфтага. бисёр арзон мекунанд, яъне ки муомилаи худро мошина бин ай пеш бинем гуфтага. мошин қоидавӣ кардагия. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, кадомитон харидор бошед метонен маълумоти бештарша гирен. нархаш 40000. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардорони азиз, молодёжни советский мошин, ваз 2109 соли бароишуш 1992 судишвориш бензини холия, объем мотор 1.5 карбюратор бардорони азиз, пол оборот, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. мошин 100% кор мекунад. хадаво миёна, балонош 50%. мошин соза гуфтагаи соҳибуш. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 5500 сомона бардорони азиз. бо арзонам мекунем гуфтагаи савдои хубам мешавад. рақамошон дар поёни навора бардорони азиз. кадомитон харидор бошен метавонед маълумоти бештарша гирен. хоҳиш карда беҳуда занг назананд. харидорое ки аниқ бошад занг зананд, ёки мошина бинаи пеш бинанд, бо савдо қадам мешавад бардорон. марҳамат, занг занед, мо бошад наворро давом медиҳем. мегзарем дӯстони азиз ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ бардорони азиз аста. ваз 2106 бардороне ки хоҳиш карда буданд, арзонша ёфтем дӯстон. соли бароишуш 1988 судишвориш бензини холия, объем моторш 1.6 литри, простой, коробкаш механика. дӯстони азиз, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагаи соҳибуш. инам қарор дорад дар шаҳри ваҳдат бардорони азиз. нархаш 6000 сомона бо арзонам мешавад ва варианти алишиам дорад. агар мошини алиш дошта бошен, алишам мекунем гуфтага. хай бо болоишам маслиҳат мекунем. номерои ака дар поёни видео бардорони азиз. агар кадомитон 06 харидани бошед метавонед маълумотша гирем. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ бардорони азиз. Daewoo Nexi соли бароишуш 1995 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад.
объем мотораш 1.6 простой, бардони 1.6 простой литр, коробкаш механикай, состояние мошин хубе, мошин дар ҳолати хуби техникай, светаш ҳам хеле сафедай. мошин срочно фурӯхтан, 10 моҳ таъмировка, 10 моҳ ҳуҷҷат. мошин ҳуҷҷатош 1 сола кардага, самбуфер, задни камера, поликои нав, сиденияи Opel задага, бардони хадавои нав кардага. мошин срочно фурӯхта мешавад. қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 20 000 сомон гуфтага соҳибаш, бо арзонам мекунем гуфтага, савдои хуб мешавад. кадомтон бардорон хай хайдани бошед, қиматай намедонам, бо хайхтон дар видеои шумода метавонед ки нархи хитона занг зада пурсен. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештар аст, занг зани хитон гирем. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ бардорни азиз, ваз 2107 сафед маладёжни соли бароишуш 2020 бензини холия, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механикай бардорни мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин фақат як краска расход дорад гуфтага, агар ҳамирам хоҳед мекунед, нахоҳед намекунед, ҳамиқа расход дорад, дига ҳама ҷур 100% хадавои балоно ҳама нав, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин аккумулятори нав задага, бе ягон камбудия бардорни азиз. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 12 000 сомона, бо арзонам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад, бо ягон тикоти алиш мекунед, ягон мошини тико боша гуфтага, болоиш маслиҳат карда алиш мекунед гуфтага. дӯстони азиз, хай кадомтон хайдор бошед, на рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештараш гиред. дӯстони азиз, ин буд 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.